Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, хоҳаракҳои меҳрубон, ба ютуб канали мо ҳама каса хуш омадин. рӯзи ҳаматон пурфайзу баракат бошад. дӯстони азиз, чӣ хеле мебинӣ ай саршавии навор ки ма дар ғиндагири кухниям. Кухнира барои кучидан ҳамаро ҷамъгир кардистам ва дар ҳаминҷа ба сабти овоз ман ин видеоро чӣ кардам ки барои тарақпарақи ҳамон косаву тавақу ҳамон чизои кухнӣ мисол на шуморо халал бирасонад, на хидмда. барои ҳамин ман сабти овоз қатъи видеоро давом метам. ва дугонаи азиз, дар инҷа хостам ки бо шумо нафарое ки тоза пайваст шуданд, подписчикои азизу меҳрубоне ки нав ба канали мо меҳмон шуданд, қадам ба канали мо мондиянд, ҳамашона хушомадед мегӯм. қадамотон боло дида, хоҳарако, дӯстои азиз. ва ин видео махсус барои подписчикои наве ки тоза пайваст шуданд дар канали ман. ин видео барои ҳамоное. ман имрӯз мехоҳам ки бо онҳо шинос шавам, шиносоӣ кунам. дар инҷа барои ҳамин ман ин овоза чӣ кардаму ба овоз, сабти овоз ман бо шумо суҳбат мекунам. алал кор кардан мегирам, чақчақ кардан мегирам бо шумо. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. дӯстони азиз, ман Ирода ҳастам, зодаи шаҳри Душанбе, истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ. ҳозир ба фикрам ки Шомансор шуда, барое ки ман 7 сола дар уҷа нестам, намедонам. хел овоза шид ки дар шаҳр даромадаг, агар не дар ноҳияи Лелин буд. хай ҳамин хел ҳам ноҳияи Рӯдакӣ ва ноҳияи Шомансор меган, чӣ меган, хай ҳамон Ирода ҳастам, зодаи шаҳри Душанбе, истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, соҳиби 3 фарзанд, 3 духтарак ва алҳамдулиллоҳ 2 набира дорам, домод дорам, худора шукр. 2 духтаракам қатимай, яктаи дигаш дар дигар шаҳрай, дар шаҳри Нюрнбергай. шавҳар дора, хай 2 фарзандак дора, 2 бачаак дора. ва чӣ гуфтанем барои чӣ канали мо оилавие, барои он номаш оилавие ки мо ҳама каса, ҳама оилавӣ дар ҳамин чи олмонем. хай зодаи шаҳри Душанбеша гуфтам, ки соҳиби 3 духтарам, набира дорам, худора шукр, ва дар олмон зиндагӣ мекунам. канал кушои ман 3 сол мешава, ба фикрам 4 сол мешава, худо дурӯғгум накунад. барое ки ҳозир бисёр одаморо чӣ хел хушона метия, мисол ай видеои пеш тамошо кунам, барое ки ман дар видеои пешам хай чӣ шида будам, не ки баъзе одамои подписчикои нав ки омадагиай, серавно ҳар каса хуш наметия дорад нигоҳ кунад ҳамаи видеоро. барои ҳамон бо махсус бароям подписчикои навай ки ман шинос шавам, бигӯм ки киему, чиему, дар ҷоиму чӣ кор мекунам. дар олмонам дугонаи азиз, қатъи духтаракам, духтари калоним шавҳар дора, хай худора шукр. ва дар инҷа подписчикои азиз, подписчикои нав мегӯянд ки чӣ кор мекунад дар кухни, чӣ ҷамъгир кардисай. ман кучидам, мекучам, барои мо дигар хона мерам. ин хонаи мо. баъд як хоҳаракам гуфта ки ман нафаҳмидам ки чӣ мекунӣ, барои чӣ мекучӣ, бояд ки маълумот батӣ. ман дар видео гуфта будам ки ман барои ки хона майдаҳакай, хона майдаа барои 3 нафар, 2 хонае 3 нафарда майдаа, бояд ки духтарака ки хонаи хучона дошта бошанд, мисол ҷои дастёркунӣ, ҷои чишон, ҳамашон дар ҳамон вайшон боша, аделни боша. барои ҳамон 2 хона барои мо камӣ мекард. ин сафар 3 хона гирифтем. хай ӯ хонам рости гап вай нестай, маъқули дилам нестай, барое ки
хонаш хел ба даруна я хонаш отдельный. Барои ҳамо ма хай то бо як ҷо дига ёфтан ози хонаёям вабши қин шидагия ай вақти ҳамин чи ҷанҷоло бисёр шид ози хонаёвӣ қина вабшита хонаёвӣ вабши қина. ма беғарзи бо дутай дига ёфтам ва ё тамоман бо намешидан. хай ҳамиш алҳамдулилло ки состара. барои кӯдако бояд ҷои дарстёркунишон отдельни бошанд. ин 6 сола ма дар хона зиндагӣ мекунам. и хона будем кӯдако майда будан майда нози худоро шукр хай синфи 5-6 алҳамдулилло бояд ки хонаи худшона дошта бошанд, ҷои дарстёркунӣ дошта бошанд. барои ҳамо хона майда мекӯчем ака худо хоҳад насиб иншалло. манам хеле дугонаи азиз хай ҳозир иҷо инами посуда масудара ҷамъ ҳамаро кардем, фақат ами кухни мондагия. кухниро ка майда майда ҷамъ мекунам. насиб боша баъд худоро шукр ки мошин газ ба мошин мебарам. агар не бе мошин хай уқа дур нест хонамон аиҷа ами як дар видео пеш гуфта будам уқа дур нестем ами 4-5 минутем пиёда ба мошин секунд. барои ҳамо ҷамъ мекунам ба мошин мебарам шумо уқа қинам неста. ҳанам хеле дӯстои азиз, дугонаҳои азиз, подписчикои нав, агар видеои ман маъқултон шид поделиться кунед ба дӯстонтон. иншалло ки маъқул мешавад худо хоҳад. ва подписчикои азиз боварӣ дорам ки шинос шидем. худо хоҳад дар видеои дига ба фикрам ки намепурсем ки кӣ чӣ айги ҷои уже маълумот гирифтем. камеам боша маълумот додам дар бораи худам. хай бо мебинем видеои бо ояндара худо хоҳад. дугонаи азиз қариб буд ки фаромӯш мекардам. омади иди қурбона табрик мекунам ба ҳаматон. худованд то солу моҳи иди қурбона бо ҳама каса худованд бирасонамон ба тани сиҳат, ба умри дароз, болои сари фарзандакомон зиндаву саломат бошем ҳама каса. идотон муборак, иди меомадагӣ муборак бошатон. наздик нестем ки ҳаматона хонам ид файрод кунам. ина марҳамат ид гарда хонаи нави мо биёен. хонадроёна ид гарда хонаи мо биёен. агар худо хоҳад насиб боша мо ида хонаи бо духтарчамо рафтанием. ид ба фикрам ки 28 дай ида хонаи духтарчамо рафтанием. худо хоҳад насиб боша. хай бо иншалло да видео мекунем раҳа хонаи духтарчама набераҳакома сами главни бо видео мекунем худо хоҳад. хеле дугонаи азиз видеои имрӯзаи мо инами чӣ буд. хай дугонаи азиз худованд ҳаматона нигаҳбон боша. ҳар муроду мақсаде дори худованд ба муроду мақсадтон бирасона. хоҳаракҳои азиз, нафарое ки фарзандталабен, худованд соҳиби фарзандои солеҳу солеҳатон бута. нафарое ки модарое ки фарзандошон дар турма зиндониянд, худованд ба онҳо сабри ҷамила ато фармояд. ва нафарое ки мисли ман фарзанд гум кардагиам, худованд ба онҳо сабру ҷамил ато фармояд. нафарое ки бистарӣ ҳастанд, худованд шифои комилу оҷила насибшон бигардонад. ва даст ба дуо мебардорем дар ҳамин моҳи шарифи қурбон худованд ҳамаи моро дуои мо модарои ғариба мустаҷоб бигардонад ва ҳамаи моро дар пушти паноҳш нигаҳбон боша.
то соли дигар саҳату саломату сарбаланд бошем. хайр дугонаи азиз, то видеои оянда. Худо ёру мададгоратон.